Салому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Акои бобоҷон, ҳамин точка мана сухофрукти. Сета продавец такур. Мардак, занак ё семья фарқаш не. Агар семьядор бошад, дута магазина якта квартира снимать кира метавем, комната. Зиндагӣ кира савдоӣ мезанам. Ҳамин чизо. Орех мареху. Ойлик чиста гиран 35-40 ҳазор, савдо метавонисткушон 40 ҳазор, агар навёдгӣ средний метавонисткушон 35 ҳазор. Тамоми расходшон мекунанд, хурду хӯрок, ҷои хоб тамомша мекунем. Агар не худошон ҷои хоб, хурду хӯрок, расходҳои документшон мекунам, гу ман 60 ҳазор метавам онда кор кунанд ако. Салом дӯстони азиз, худо нигаҳбонтон боша. Мисли ҳамаи вақта видеои деҳқонӣ. Мақсад бародаре ки дина мондем, алҳамдулиллоҳ ёфт шуд. Ҳозир ин видео барои кора. 2 нафара ё 3 нафар кор дар кора, яъне ки коргар, продавец, сухофрукти мефурӯшад. Кадме сухофрукти мефаҳмӣ. Семени боша хуб нағз, бо агар набоша, хулоса ҳама условияшо ин бародарона гап зад, яъне ки бо телефон кунед, илтимос агар набардошт ба WhatsApp 3 нафар дар кор, пад Москва тараф Подолски ҷо буд, адресашо мемонам. Худованд ҳамаи моро барои рост ҳидоят кунад иншоаллоҳ, ки кулли банда хатокор аст, кулли банда гунаҳкор аст. Танҳо Парвардигорай бехато пок аз ҳама айбу нуқсон. Биёед дӯст шем, бародар шем, ғайҷ. Хулоса аз ин ки ҳама ба хотири Аллоҳ дӯст медорам. Раҳмат барои дастгирии ту. Видео кӯтоҳ фақат барои хотири Аллоҳ. Люблиноем, инам пеши ДМВ худ. Ина иҷа ҷои ҳиҷомаму. Биёед иншоаллоҳ дар хизмати шумоем дӯстони меҳрубон. Хоҳиш мекунам видеоро паҳн кунед танҳо ба хотири ҳамин бародаре, ба хотири чи кадми кор дар кори ҳама шароитҳои мо алҳамдулиллоҳ ай кор ина ҳама чиз чора дорем иншоаллоҳ. Биёед дар метрои Люблино. Ина дӯстони меҳрубон, ҳиҷомаи мо ҳамаш қоидавӣ, порядка, фуйтабочка, душ, массаж, ҳамаи хизматрасонӣ ҳаст. Хуб дӯстон, рақамҳо дар аҳри бародар ай ман нестани, фақат ай бародарам. Занг зани кадмида кор дар корай. Илтимос панҷ кунед, кадм мумкин я бародар, я хоҳар, я модар бекор аст. Худо нигаҳдор. 2 соат баъд чӣ меброя видеои бародаре ки дар Туркия гум шудага, ҳамаи меброя. Илтимос панҷ кунед, ҳа гапу чапи зиёдӣ. Худо нигаҳдор. Саломат бошед дӯстон. Ҳамата ба хотири Аллоҳ дӯст мерам. Ассалому алайкум.